на оплату электроэнергии 250 сомоней. Барои харҷи қувваи барқ дар фасли гармӣ тобистон баҳор аз 150 то 160 пул сарф мешавад. дар вақти сардӣ табистон бошад 250 то 300 сомон сарф мешавад. За электроэнергию в среднем я плачу 120-130 сомон. Дар як моҳ ман барои қувваи барқ 120 сомонӣ маблағ месупорам. Я оплачиваю 180-250 каждый месяц. Это по-разному. Дар як моҳ то 200 сомон.